дар охири ҳафтаи гузашта намояндагони ҳукумати Тоҷикистону Узбекистон бори дигар сари мези гуфтугӯ нишастанд. ҳайати ҷонибҳоро нахуст вазирони ҳарду кишвар Қоҳир Расулзода ва Абдулло Орипов раҳбарӣ карданд. Ду тараф ҳамчунин бастаи созишномаву қарордодҳоеро баррасӣ карданд, ки эҳтимол меравад дар ҷараёни сафари Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии Узбекистон ба Тоҷикистон имзо шаванд. Ман аз ҳамкорам Абдулло Ашуров, ки ин мавзӯъро пайгирӣ дошт, ҷузъиёти нишастро пурсидам. рӯзи 24 феврал дар вилояти Фарғона музокироти ҳайатҳои ҳукумати ду кишвар Узбекистону Тоҷикистон ба анҷом расид ва масъалаи асосие ки дар ин ҷаласа баррасӣ мешуд ин тақсимот ва аломатгузории марзи байни Тоҷикистону Узбекистон буд, чун аз 1300 километр марзи байни ду ҷумҳурӣ ҳанӯз ҳам 60 километри он муайян ва аломатгузорӣ нашудааст ва вазорати умури хориҷаи Узбекистон пас аз анҷоми ин ҷаласа иттилоъ дод, ки ҷонибҳо дар тақсим ва аломатгузории марз ба созишҳои хеле чашмрасе ноил шуданд. дар идома ман аз Абдулло мепурсам, ки яке аз масоили мушкил дар музокирот сарнавишти нирӯгоҳи Фарҳод аст. ин обанбор дар солҳои 50 дар қаламрави Тоҷикистон сохта шудааст, вале онро мутахассисони Узбекистон мудирият мекунанд. воқеан ҳам яке аз масъалаҳои баҳсноки байни ду кишвар ин нерӯгоҳи Фарҳод аст, ки обанбори он дар қаламрави Тоҷикистон бунёд шудааст ва яке аз масъалаҳои баҳснок миёни ду кишвар аст. аммо танҳо масъалаи марз ин ягона масъалае нест, ки дар сафари қарибулвуқӯи раисҷумҳурии Узбекистон ба Тоҷикистон бояд ҳал шавад. аз ҷумла ҷонибҳо ният доранд, ки дар масъалаи фурӯши гази табиӣ ба Тоҷикистон, дар масъалаи поён бурдани боҷи убурумурури қаторҳо аз тариқи Узбекистон як созишҳои чашмрасе ҳосил шавад. аз ҷумла як масъалаи дигаре, ки қарор аст дар ҷараёни сафари раисҷумҳури Узбекистон дар Тоҷикистон то андозае ҳал шавад, ин масъалаи виза аст, чун Тоҷикистону Узбекистон байни ҳам низоми виза доранд ва бисёриҳо умедворанд, ки пас аз сафари раисҷумҳури Узбекистон ба Тоҷикистон масъалаи виза то ҳадде ҳал хоҳад шуд.